акай Муҳаммад аҷдад кардани видеота дандонои пешм рехт. дӯстон омада салом, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Бардори имрӯз гап мезанем дар бораи Гитлер, як чанд фактои аҷоиб дар бораи ӯ ва як сафпадени хеле ҳам аҷоиб, албатта ки дар бораи Гитлеришам. Ва сафпадениҳои аҷоиб бародаро дар бораи Гитлер ва Наполеон. Наполеон таваллуд шудаги соли 1760, а Гитлер бошад соли 1889. Хай чиш аҷоиба? Иш аҷоиба бародаро ки разница 129 солай. Хай чи разница 129 солай? Киҷош аҷоиба? Далчиш аҷоиба бародаро. Наполеон сари власт омадаги соли 1804, а Гитлер боша сари власт омадаги соли 1933. Ака угадад кинем разницаш чанд солай? Бале, 129 сол. Хай чи дита сафпадени ҳеҷ гап нест. Не бародаро, далша тамошо кунед. Наполеон соли 1812 ба Вена дар омадагӣ, а Гитлер боша ба Вена соли 1941 дар омадагӣ. Разница 129 сол. Ҳар душон дар синни соли 44 солагӣ ба сари власт омадагианд ва ҳар душон ба Россия ҳуҷум кардагианд вақте ки 52 сола буданд ва ҳар душ ҷанга дар 56 солагишон бой додагианд. Бардор шумо чӣ фикр дорен? Ин сафпадения ё ки ҳар ди як одама ё ки дар определённый вақт ҳама хеле одамои золим таваллуд мешавад ё ки ман ҳеҷ гуфта наметавонам. Бардоро шумо фикротон дар комментария нависед. бисёриҳо дар бораи приложения 1xbet савол метавонанд ки чӣ тавр вай куҷо скачат кунем, чӣ хел регистратсия кунем. Приложения 1xbet ба ссилкаи дар таи ҳамин видео буда танҳо скачат кардан мумкин аст. баъди приложениеро скачат ва установид кардан ба приложения ворид мешавем ва регистратсия мекунем. Бистрая регистратсияро интихоб мекунем, рақами телефонтонро менависед, валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ва баъди регистратсия шотонро пур мекунед. Бале, Гитлер яке аз золимтаринҳо дар таърихи одамизод ба ҳисоб меравад. Фикри ӯ дар бораи ба гуфти ӯ ба тасаввуроти ӯ ки чӣ хел кунам ки кишвари ма пешрафта боша, зур боша ва зури ӯ пешрафта ва дигар чиш дар сари ӯ чӣ то мехӯрд ман намедонам, не ки ҳама ҳамин сабаб шид ки ин қадар ҷанг, ин қадар харобӣ, ин қадар одамо мурдан, ин қадар хунрезӣ шид аз сабаби фикри буд ки дар сари ҳамин одам то мехӯрд. Сайда чӣ то мехӯрд ман намедонам. Моҳи январи соли 1894 як кӯдаки 4 сола дар об ғарқ мешид ва ба ёрдами як писарбачаи дига аёда калонтар меояд ва ин кӯдаки 4 солае ки ғарқ мешид аёб наҷот метавад ва дар натиҷа ҳамин кӯдаке ки ғарқ бояд мешид Гитлер мешавад ва одами халоскардагӣ священник. Ман фикр мекунам ки ягон чӣ бехости худо намешавад. Албатта ки агар дар толеу нависондагӣ боша ки одам пайдо мешавад, амро наҷот метавад, ҳама хел мешавад. Кора ҳеҷ кор карда намешавад. Не ки хай бо шумо бинависед дар комментария ки хубтараш наҷотш намедод ё ки хуб шид ки наҷотш дод. Дар комментария бинависед. 41 сол Гитлер ба датский врач фармон метавад ки куклаи резини яъне ки тайёр кунанд, ая намуди пластик. Ва ин кукла барои чӣ буд? Гитлер мехост ки ҳамин кукларо ба солдатош бута барои ба ҷои духтар бигем бутав ва мақсади ӯ чӣ буд ки ҳатти дига духтаро солдато ҳам хоба нашаванд, ягон касали безеб нагзарад чунда ӯ ҳамин кукла хати хӯрон. Шумо бародаро чӣ гуфтаниен дар бораи фикри ҳамин? Фикри чӣ хеле буд? Хуб буд, бад буд, миёна буд? Фикротон дар комментария нависед. Ва не ки бародаро ҳозирашта шумо бинависед ки фикри хуб буд ё ки бад буд, не ки ин фикрро реализоват кардан натонистанд. Ҳамун фабрикае ки бояд ки ҳамин кукло мебаромад, авиатсияи Союз бомбитш мекунад. 38 сол Америка Гитлера одами сол таъин мекунад барои паҳн кардани демократия дар ҷаҳон. А 39 сол Гитлера бояд ки ҷоизаи Нобелевский премия медоданд барои сулҳ овардан дар Европа. Не ки ин кора карда наметавонанд. Ба чӣ сабаб ин премияро дода наметавонанд? Шаки вақте ки бояд премияро медоданд шуд, маҳз дар ҳамон вақт дар Европа бо конфликти нав сар мешавад. Секретни службаи Амрико мехоҳад ки дар хӯроки Гитлер женский гормон партоянд барои мақсад фели ӯро мулоимтар кардан, бо бараҳмтар карданаш. Женский гормон яъне ки ҳама хел чизе ҳастае ки чизи заниро дар бадани мардак зиёд мекунад. Мумкин шумо савол бутен ки чӣ ба заҳр неу женский гормон? Барои оне ки бародаро Гитлер дегустатор дошт, яъне ки одаме дошт ки хӯроки ӯро пешаи хӯрдани ӯ бо месанҷиданд. яъне ки чӣ хӯроке ки Гитлер да меовардан, ӯ одамо аввал папроид мекардан, ба Гитлер мехӯрд. яъне заҳраш дода наметавонист, яъне имконият надошт тамоман. заҳра метиш, ӯ одам мехӯра, мемира. Шахтон фаҳмидем. ишқи аввалини Гитлер буд духтари
еврейка Стефани Исаак. Неки ӯ ягон бор қатъии гап зодагӣ нест. ишқҳои вақтҳои мактабитон ба ёдтон расидан бародаро. Ба гуфти рафиқи Гитлер ки Гитлер план дошт ки бояд ҳамин духтара медуздид ва ҳамроҳи ӯ мекашти хича ба ӯ мепарид. Чӣ ба? Ва дар интервю ҳамин духтар Исаак мегӯяд ки ягон ҳиссиёт нисбати Гитлер надошт. Чӣ ҳиссиёти тарсам надошти? ишқам надошта бошад. Теодор Марен, духтури шахсии диктатори олмонӣ, соли 44 барои Гитлер наркотик менависад, кокаин, ва через ингалятор Гитлер кокаина дар як рӯз 2 бор истифода мекард. Сабаби нависондани кокаин барои Гитлер дар чӣ буд ки ба як гуфтае ки биниша ва дарди гулӯша кам кунад. Чӣ дига дору набуд? Не ки албатта ки оқибати истифода бурдани наркотик бадтар ай дарди гулӯ бинида мешид. Ва наркотик албатта ки метавонист барои хулоса баровардани ӯ дар ягон проблемаи калон халал бирасонад. Албатта барои чӣ хел одам ягон проблемаи калон дар хулосаи хича натиҷаи хича решении хича мебарад дар ҳолате ки падкайфа. Баъд меоянд одамош Гитлер братан ӯ фалон кишвар дамоя чӣ гуфтем карочи розӣ нашид. Ҷанг давай эълон кунем. ҳам хеле меши дига. Ва бародаро бо як сафпадени дига хабари марги Адольф Гитлер ва Бен Ладен дар як вақт расондагия. 1 май кампанияи антитабачни организоват кардагия. Солои 3 ба аввали 40, яъне антитабачни чия зидди сигор. Ва бародаро сабаби 1 и кор дар чӣ буд ки не фикри ягон чиз дига не, шахсан худаш бад медид сигарета. Ва духтуро мегуфтанд ки байни касали рак ва сигор кашидан контакти хеле хуба, яъне ки метавонад ки сабабгори рак бошад. 1916 дар вақти ҷанги Соми Гитлер ҷарроҳӣ мебардорад дар шикамаш ва як тухмдонша мояша айдаст метавад. Ва дар натиҷа корои ҷинсӣ Гитлера ҷазир мекунад ва ӯ тамоми Европаро ҷазир мекунад. Бародаро, подписка, отписка, лайк, дизлайк туда-суда ҳечи дар кор нест. шахсоне ки салом паём расондагианд. Рустам Ҷураев салом мерасонад ба маҳрамиён. Вайсиддин Нуралиев ба халқи Қурған. Асобина Киров 1 бачаҳои Оча кӯчаи Рӯдакӣ. Берӯзчик Топ ба халқи Ворух. Авазбек Ҳисорӣ салом брат, алейкум салом ва салом мерасонад ба бачаҳои Базара, Бабаҳоб. Навортиҷӣ Айҳисор ба ҳама салом мерасонад ба қишлоқи Мангдара ва ба акаи Муҳаммад алейкум салом. Таҷ Прайм ба мо алейкум салом ва ба Шодон Бобоев. Мумкин Шодмон Бобоев. Атлетико Ди Мадрид ба мардуми шаҳри Ваҳдат ва ба Тоҷикистон, баъдан ба Исем Шарипов алейкум салом. Алҳам Муродов ба бачаҳои шаҳри Сарбанд айноми ғариббачаҳо салом мерасонад. Рамазон Рамазонов ба мардуми ноҳияи Вахш ва ба шумо Муҳаммад Шарипов алейкум салом. Тиҷике Муҳаммад салом ба ҳама бачаҳои ғариби тоҷик айноми Муҳаммад Тиҷике ай Қурғаном ка десид ҳамада салом. Берӯз Топ алло это военкомат? Да, что вам надо? Вы можете взять меня в армию? Да, можем. А вы где? В тюрьме. Марс афандира мепурсанд агар айро 100 сомон биёви чӣ корш мекунӣ? Мега мара 10 сомон буте бирам 100 сомонара бигӣ. Исмоил Сироҷов я марди мумсик будай, мумсик ака чӣ хел па хеле дилтанги хеле як чизе якаса намедодагиам. Я марди мумсик будай фақат авқоташа шаво мехӯрда. Баъд як рӯз мепурсанаш мега чӣ ба ту фақат шаво мехӯрӣ? Баъд мега барое ки паша камай. Мафия 2 Рӯзобод Сити афанди дар роҳ рафтеста будай дар гӯшош наушник ба пеши одамо қатӣ мегзара. Баъд яке мегузад ба мега хайрият ки музикан баланд буда яга немешнавида. Сафарҷон салом алейк брат, алейкум салом. Афанди дар хар савор дар даруни ҷангал рафтеста, ай пешаш чоҳ мебуроя. Афанди аҳамият намета, дар чоҳ меафта. Почаи афанди мешкана, хараш мебара, даҳонаш гиз мемона. Баъд сини хараш мега ҳоли биханд, почаама шикастае, ту биханд. Умедҷон Табаров маълима талабаша мега брат, ту я мурчаи нарина биёр. Фақат талаба я мурча меёра, маълимаша нишон мета, мега ина маълима мурчаи нарина гуфтагитон овардум. Баъд маълима мега ай кучо фаҳмиде ки наринае? Баъд талабаш мега охи инами шав ай пеш хобгоҳи духтаро гирифтамаш. Сафарбек Давлатзудан акай Муҳаммад аҷдад кардани видеота дандонои пешм рехт. Фаҳмида будем ки одам аҷдад кардан мӯи сараш сафед мешава ё ки ягон чӣ дига. На фаҳмидем ки аҷдад кардана дандони бо имена пешит мерехта. Гап нест братҷон, саломат бошем, бароям хеле шухиётон. Ҳаракат мекунем видео тез броя. Хай мисол зиндагӣ ҳамеша ягон кори дига меғалта оиди зиндагӣ ки
масад видео калан бо намешавад. Барои чӣ ки видео бародаро видеое ки шумо 10-15 минут тамошо мекунед, албатта ки видео дар 10-15 минут тайёр намешавад. Видео вақти хеле калон мегирад. Бо темболи ки ман як канал надорам, бояд ки ҳамаам да успеҳ кунам. Хай буфаҳмида брато. Лайк, дизлайк ҳеҷ дар кор нест брато. Видеоро тамошо кунед, шид бошен дар паноҳи Худо.